салом тамошобинони гиромӣ, барномаи иттилоотии ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонем. Дар студия Оишаи Саттор. мутаваҷҷеҳ бошед ба сархати гузоришҳо. استفاده عاقلانه و ثمرناک نیروی برق، اظهار خوشنودی از برداشته شدن محدودیت برق در فصل زمستان. محصولات با صفت کفیل سالمی جامعه، سنجش‌های مشترک و حفظ حقوق استعمال کننده. زد و خورد شدید مسلحانه در یمن، هلاکت 66 نفر و جراحت برداشتن ده‌ها کس دیگر. آب و هوای مساعد برای شناندن نهال و درختان گوناگون، مصلحت متخصص. جلب زنان و دختران به آموزش هنرهای ملی در ناحیه بلجوان. дар таи чанд соли охир бори нахуст дар нимаи аввали моҳи январ маҳдудияти нерӯи барқ ба аҳолӣ пурра бардошта шуд ки ин аз гузаштани қадами устувор дар расидан ба истиқлолияти энергетикӣ мебошад. сокинони вилояти хатлон аз барқи фаровон ки 24 соат аз он баҳрабардорӣ мекунанд изҳори қаноатмандӣ менамоянд. гузориши хабарнигорони мо. дар паёми роҳнамои сарвари давлатамон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар радифи дигар самтҳои хуҷагии халқи ҷумҳурӣ ҳамзамон роҷеъ ба масъалаҳои рушди энергетикаи мамлакат, татбиқи лоиҳаҳои хориҷиву ватанӣ дар роҳи расидан ба истиқлолияти энергетикӣ ва гузаштани ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷумҳурии аграрии саноатӣ ба ҷумҳурии аграрии индустриалӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карда шуд. ضمن یک جمع‌آمدی که با اشتراک فعالان و کارمندان کسب و کار گوناگون ناحیه بختر برگزار گردید، مسائل در پیام ایران نموده اساسگذار صلح و وحدت ملی عاید به تامین هدف استراتژی مملکت مورد بررسی قرار گرفت. 24 ساعت برق به تمام اهالی جمهوری تاجیکستان تامین کرده شده است. این چنین نه تنها برای اهالی، این چنین در ساحه معارف نیست شرط و اینکه ضرور است، چون که عین حال تعطیل زمستانی خوانندگان می باشد و استفاده بری خوانندگان ما برای کامپیوترها رو درست‌تر و خوبتر و نقص‌تر از خود کردن درست استفاده می‌برند. غیر از اون صفخانه‌ها گرم می‌شود و یگانه جواباً با غمخوری های سرور دولت در تمام ساحه اقتصادیات و اجتماعیات نسبت برق هم همین را گفته گذاشتنی هستم. نه تنها همچون شهروند، همچون زن مادر گفتنی هستم که بعد که برق ما 24 ساعت داده می شود، هر یک نفر شهروند جمهوری تاجیکستان یک مسئولیت بلند حس نموده و برق رو ثمره‌ناک استفاده بره. طور معلوم است در سرتاسر مملکت اهالی با 24 ساعت برق صفتناک تامین شده. استفاده مقصدناک و با ثمر آن ضرورت را به میان می‌آورد. طور ذکر گردید پیشوای ملت در پیامشان تاکید نمودند که سال 2016 در شهر و ولایت‌های تاجیکستان بیشتر از 400 کارخانه صنعتی فعالیت نکرده است. در پایان سال 2015 سرور دولت تاجیکستان به مسئولین شهر و ولایت‌ها دستور داده بودند که دوخت لباس‌های مکتبی را در داخل جمهوری به راه مانده خوانندگان را با محصولات استحصال وطنی تأمین کنند. در جمع‌آمد با اظهار تأسف قید کرده شد که مسئله تشکیل کارگاه‌های دوزندگی مطابق به جوابگوی طلبات نموده بخش صنعت ناحیه بختر را ضرور است که با جلب صاحبکاران و دیگر امکانیت‌های مبلغ‌گذاری در داخل ناحیه کارگاه‌های دوخت لباس‌های مکتبی را راه‌اندازی کنند. امروز در حقیقت در حدود ناحیه بختر کارخانه‌های صنعتی که به واسطه با دوختن سر لباس مکتبی مشغول هستند شمارهشون کم می باشد و امروز طبق دستورهایی که به ما داده شد و اون نقشهایی که در سال 2017 گرفته شدند، در سال 2017 تمام راهبران تشکیلات مؤسسه رئیسان جماعت‌های شهرک و دهات دستور گرفتند که در این مهلت نه کمتر از 4-5 کارخانه دوزندگی که با دوختن سر لباس مکتبی مشغول است و در مجموع نه کمتر از 50% محصلین مکتب‌های تحصیلات میانه عمومی حدود ناحیه باید پورا با سر لباس مکتبی از خود کارگاه‌های حدود ناحیه بختر باید تامین گردند و امروز خوشبختانه که در حدود جمهوری تاجیکستان علاقه محدودیت برق گرفته شد و اون کارخانه‌هایی که به واسطه آغاز ساختمان آنها من فکر می‌کنم که علاقه در سال 2017 آغاز می‌گردد و در نتیجه ما به ملال می‌توانیم گوییم که در سال 2017 50% محصلین تحصیلات ها با سر لباس مکتبی در خود حدود ناحیه بختر تامین کرده میشن.
ҳамзамон таъкид шуд ки сокинон бояд дар баҳрабардорӣ аз барқ маданияти баланди шаҳрвандӣ нишон дода ҳаққи истифодаи нерӯи гармиву равшаниро сари вақт пардохт намоянд. ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон дар мадди назари ҳукумати мамлакат қарор дошта дар самти пешгирии маҳсулоти муҳлати истифодаашон гузашта тадбирҳои саривақтӣ амалӣ карда мешавад. Кормандони агентии стандартизатсия, метрология, сертификатсия ва нозироти савдои ҷумҳурии Тоҷикистон иттилоъ медиҳанд ки дар соли 2016 6008 тонна маҳсулоти гуногуни ба талабот ҷавобгӯ набуда ошкор ва аз муомилот бароварда шуданд. Нуриддини Қурбон гузориш медиҳад. талошҳо барои таъмини аҳолӣ бо маҳсулоти босифату ба саломатӣ бехатар дақиқу мушаххасанд. аз ҷониби кормандони агентии стандартизатсия, метрология, сертификатсия ва нозироти савдои ҷумҳурии Тоҷикистон дар якҷоягӣ бо дигар мақомоти дахлдор бо мақсади татбиқи қонунҳои амалкунандаи ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи бехатарии маҳсулоти хӯрокворӣ, дар бораи ҳуқуқи истеъмолкунандагон ва дар ин замина ҳимояи бозори истеъмолӣ аз ҳар гуна маҳсулоти пастсифат ва муҳлати истифодаашон гузашта пайваста санҷиш гузаронда мешавад. кормандони ин ниҳод таъкид медоранд ки аксар маҳсулоти пастсифат ва тамғагузорӣ нашудае ки дар натиҷаи санҷишҳои муштарак ба даст омадаанд воридотӣ мебошанд. бо қабули ҳуҷҷатҳои меъёрии техникӣ талаботашон ҳатмӣ дар ин давра назорати бозори истеъмолӣ ҳузур карда шуда ҷиҳати ҳимояи он аз воридоти молу маҳсулоти пастсифат ва хатарнок чораҳои зарурӣ андешида шуданд. дар ин самт дар соли 2016 дар натиҷаи гузарондани назорати давлатӣ ба миқдори 6008 тонна маҳсулоти гуногуни ба талабот ҷавобгӯ набуда ба қайд гирифта шуданд. як қисми ин маҳсулот аз ҷиҳати бехатарӣ ва як қисми дигараш бошад аз ҷиҳати аз рӯи тамғагузорӣ дар борҷомаашон ба талаботҳо ҷавобгӯ набуданд. чунончи дар соли 2016 дар озмоишгоҳҳои ташхисии маҳсулоти ғизоии агентии Тоҷикстандард аз рӯи сифату бехатарӣ ва тамғагузорӣ 715 тонна равғани растанӣ, 16 тонна маҳсулоти қаннодӣ, 26646 дал нӯшокиёи спиртӣ, 34746 дал нӯшокиёи ғайри спиртӣ, 583 тонна чой, какао ва қаҳва, 253 тонна иловагиҳои ғизоӣ, 20 тонна меваю сабзавот ва дигар маҳсулотҳо ки қисми зиёдашон маҳсулотҳои воридотӣ аз ҷумла аз кишварҳои Эрон, Туркия, Гурҷистон, Малайзия, Хитой дониста шуда мутобиқи тартиби муқаррар гардида нисбати соҳибкорони воридкунандаи ин молу маҳсулоти ғайристандартӣ чораҳои маъмурӣ андешида шуданд. мушоҳидаҳо нишон медиҳанд ки баъзе савдогарон ва соҳибкороне ки ба фурӯш ва воридоти маҳсулоти гуногуни истеъмолӣ машғуланд маводи пастсифат ва муҳлати истифодаашон гузаштаро пешкаши аҳолӣ мекунанд. ин ҷо андешаи ҳаёту саломатии истеъмолкунандагон фаромӯш шуда ҳуқуқи онҳо дидаву дониста поймол мегардад. ин маҳсулотҳое ки ба намуди чойи хушк ва консерваҳо ва қандакҳое ки маҳсулотҳои қаннодие ки воридотӣ ҳастанд, ин намуди чойҳо ба талаботи ҳуҷҷатҳои меъёрӣ ҷавобгӯ нестанд. аз рӯи ҳиссаи массаи овансоваҳо ва аз рӯи ҳиссаи массаи моддаҳои хурд, яъне ки дар таркиби ин маҳсулоти чоӣ оҳансоваҳо аз нормаи муқаррарӣ зиёд ҳастанд ва тибқи талаботи ҳуҷҷати меъёрӣ ҷавобгӯ нестанд. ва ба ғайр аз он ки аз рӯи сифаташон ин маҳсулотҳо ба талаботи ҳуҷҷатҳои меъёрӣ ҷавобгӯ нестанд, боз тибқи реглами техникии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тамғагузории маҳсулоти хӯрокворӣ, яъне ки тамғагузорӣ карда нашудаанд ва тамғагузорӣ доштанд ва ин тамғагузории онҳо ба забони давлатӣ набуд. реглами техникӣ талаботаш ҳадмӣ мебошад. бояд ки тибқи талаботи реглами техникии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тамғагузории маҳсулоти хӯрокворӣ бояд ки барои истеъмолкунандагони кишвари мо, яъне ба забони давлатӣ, ба забони тоҷикӣ бояд фаҳмо муфассал ҳамаи маълумотҳо бошанд.
ва дар назди мо бо ҳастанд маҳсулотҳои воридотие ки аз ҷумҳурии исломии эрон ворид гардианд. ин маҳсулотҳои консерваи томат, пюре ва қайлаи помидор мебошанд ки инҳо низ тибқи талаботи регламенти техникӣ дар бораи тамғагузорӣ ки хеле ки ба мо шумо маълум аст, ягон дар тамғагузории инҳо ягон маълумот ба забони давлатӣ дарҷ нагардидааст. ба ғайр аз он ки яъне тамғагузории инҳо ба талаботи ҳуҷҷатҳои меъёрӣ ҷавобгӯ нест, боз аз рӯи сифат низ ба талабот ҷавобгӯ нест. яъне ки дар борҷомааш тибқи ҳуҷҷатҳои меъёрии мо дар борҷомаҳои тунукагӣ, яъне ки бояд ки ин борҷомаи карда шудааст, ин маҳсулот бояд ки 1 сол нигоҳ дошта шавад ва дар ин ҷо хеле ки ба мо шумо маълум аст, аз 1.5 то 2 сол инҳоро тамғагузорӣ мекунанд ки инҳо яъне ки фиреби истеъмолкунандагон мебошанд. маълумоти умурӣ нишон медиҳад ки дар соли 2016 2404 тонна маҳсулоти гӯштии ғайристандартӣ ва муҳлати истифодааш гузашта ошкор шудааст. ин ҷо ҳушёрӣ ва маърифати баланди харидорон зарур шуморида мешавад. агар шаҳрвандон пеш аз харидани ҳамагуна маҳсулот ба сифат ва муҳлати истифодаи он диққати ҷиддӣ диҳанд, он гоҳ ба манфиати кор хоҳад буд. донистани ҳуқуқи худ ба истеъмолкунандагон амри муҳим ва кафили саломатии онҳо шуда метавонад. мутахассисон маҳсулотро аз ташхис гузаронда баъдан муҳлати истифода ва ба забони давлатӣ тамғагузорӣ нашуданашонро муайян мекунанд. дар ин ҷо маҳсулоти воридотӣ қандакҳое ҳастанд ки аз ҷумҳурии мардумии чин ворид гарданд. яъне хеле ки дар байни мардуми мо бо номи қандакҳои хитоӣ ё ки витаминчаҳо мегӯянд, инҳо низ тибқи талаботи регламенти техникии ҷумҳурии Tojikiston дар бораи тамғагузории маҳсулоти хӯрокворӣ, яъне ягон тамғагузории инҳо ба забони давлатӣ нест ва ягон маълумот гуфта нашудааст ки дар кадом шароит истифода тайёр карда шудаанд. ва хеле ки ба мо шумо маълум аст, ин намуди қандакҳо ба ягон талаботи ҳуҷҷатҳои меъёрӣ ҷавобгӯ нестанд ва хеле ки дар дасти мо як намуди қандак аст ки ба монанди резина ёзанда мебошад ки дар вақти яъне дар вақти истеъмол намудан бисёртар кӯдакони мо истеъмол менамоянд инро, яъне ба саломатии онҳо зарари худро оварда мерасонад. аз ин рӯ сокинонро мебояд ки ҳангоми харидории дилхоҳ маҳсулот ба санаи истеҳсолу сифати он бештар таваҷҷӯҳ намоянду баъдро аз нек аз рӯи маърифати худ фарқ гузоранд. беҳуда нагуфтанд ки табиби ҳар шахс худи ӯст. нуриддини Қурбон, Меҳрӯзи ҷумъа, Душанбе, Ахбор. дар Яман бар асари задухурди шадиди мусаллаҳона 66 нафар ба ҳалокат расида, даҳҳо каси дигар ҷароҳат бардоштанд. бо суръат паҳн шудани бемории вараҷа дар Бразилия ҳукуматдорони кишварро ба ташвиш овардааст. аз вараҷаи зард дар қаламрави Бразилия аллакай 60 нафар ҷон бохтанд. шарҳи хабарҳо аз хориҷи мамлакат. дар Яман дар наздики роҳи Боб Мандеб ки дар миёни халиҷи баҳри Сурх ва уқёнуси Ҳинд ҷойгир аст, давоми як шабонарӯзи охир бар асари задухурди шадиди мусаллаҳона миёни артиши кишвар бо силоҳбадастони гурӯҳҳои ҷудоихоҳ 66 нафар ба ҳалокат расиданд. дар ин бора кормандори махкумоти полиси Яман дар такя ба маълумоти табибон хабар доданд. дар рафти даргирии мусаллаҳона 52 нафар силоҳбадасти ҷудоихоҳ ва 14 нафар низомӣ ҷон бохтанд. ҳамчунин нерӯҳои эътилофи араб ба қароргоҳи гурӯҳҳои ҷудоихоҳ дар Яман зарба заданд. хизматчиёни артиши Ироқ қисми шарқии шаҳри Мосулро пурра аз зери назорати террористон озод намуданд. дар ин бора намояндагони вазорати мудофиаи кишвар хабар доданд. ҳамчунин нерӯҳои ҳукуматии Ироқ бинои донишгоҳи маҳаллиро ки нуқтаи аҳамияти стратегияи ифротгароён буд, зери назорати худ дароварданд. шаҳри Мосул давоми 2 сол боз таҳти тасарруфи террористон қарор дорад ва низомиёни Ироқ аксар минтақаҳои онро аз террористон озод карданд. давоми 3 моҳи охир шаҳри мазкурро 160 000 нафар сокинон тарк карданд. аммо аз рӯи маълумоти вазорат оид ба муҳоҷирати Ироқ, сокинон оҳиста оҳиста ба манзилҳои иstiqomatiyашон бармегарданд. 17 январи соли равон амалиёти озодкунии қисми ғарбии шаҳри Мосул аз террористон оғоз гардидааст. дар амалиёти мазкур артиши Ироқ, гурӯҳи пешмаргҳои курд ва нерӯҳои эътилофи байналмилалӣ иштирок доранд. дар Бразилия теъдоди ҳалокшудагон бар асари табларзаи зард ба 60 нафар расид. бо суръат паҳн шудани беморӣ ҳукуматдорони ин кишварро ба ташвиш овардааст. дар беморхонаи штати Минас Жерайс 32 нафар гирифторони бемории мазкур ба ҳалокат расиданд. дар штати Сан-Паулои Бразилия аз табларзаи зард 3 каси дигар фавтиданд. қаблан дар штати Минас Жерайс вобаста ба паҳншавии табларза ҳолати фавқулода эълон шуда буд. дар беморхонаҳои Бразилия сокинон барои эмкунӣ аз бемории мазкур ҷамъ омаданд. табларзаи зард дар минтақаҳои тропикии Африқо, қисми ғарбӣ ва ҷанубии қораи Амрико паҳн гардидааст.
паҳнкунандаи бемории мазкур ин хомӯшакҳо мебошанд. нишонаи бемории табларзаи зард ин баландшавии ҳарорати бадан ва сил мебошад. шумораи ҳалокшудагон бар асари зери тарма мондани бинои меҳмонхонаи Рикопиано дар вилояти Абрусои Италия ба 9 нафар расид. Кормандони хадамоти дахлдор аз зери харобаҳои бино боз ҷасади 3 нафарро дарёфт карданд. Кормандони хадамоти наҷотдиҳӣ 11 нафарро аз маҳалли ҳодиса наҷот доданд. То кунун тақдири 20 каси дигар номаълум боқӣ мемонад. имконияти зинда дарёфт кардани одамон аз зери харобаҳои бино ҳар лаҳза кам мегардад, зеро тарма бинои меҳмонхонаи Рикопианои вилояти Абрусои Италияро 5 рӯз қабл зер намуда буд. аммо кормандони хадамоти дахлдор амалиёти ҷустуҷӯиро лаҳзае ҳам қатъ намекунанд. дар штати Калифорния, иёлоти муттаҳидаи Амрико бар асари бориши борон ва обхезӣ 4 нафар ба ҳалокат расида, 3 каси дигар бедарак гардиданд. дар қисми ҷанубу шарқии шаҳри Сан-Франсиско бошад, кормандони хадамоти дахлдор духтареро ки дар натиҷаи обхезӣ бо нақлиёташ ба дарьё афтида буд, ҷустуҷӯ доранд. дар шаҳри Тебл Бич, ки дар қисми ҷанубии шаҳри Сан-Хосе ҷойгир аст, туғёни об 2 нафарро бурд. то кунун тақдири онҳо номаълум аст. ҳамчунин бар асари офати табиӣ роҳу пулҳо ва хатҳои интиқоли нерӯи барқ зарари ҷиддӣ диданд. дар маҳалли ҳодиса барои бартарафкунии оқибатҳои обхезӣ кормандони хадамоти дахлдор фаъолият доранд. ҳукуматдорони Таиланд нисбат ба шаҳрванди Федератсияи Россия ҷиҳати интиқол додани кокаин дар дохили меъдааш аз Бразилия айбнома пешниҳод намуданд. тибқи иттилои расида, шаҳрванди Федератсияи Россия рӯзи 17 январ дар фурудгоҳи Бангкоки Таиланд аз ҷониби кормандони хадамоти гумрук боздошт шуда буд. пас аз ташхиси тиббӣ, кормандони хадамоти дахлдор аз меъдаи зан 650 грамм кокаинро дарёфт карданд. аз рӯи қонунгузории Таиланд дастгиршударо ба муҳлати тӯлонӣ маҳрумият аз озодӣ интизор аст. дар давоми моҳи январ боғпарварон ва умуман сокинони мамлакат тавонистанд бе мамоният ба бунёди боғҳои нав машғул шуда ниҳолҳои гуногун шинонанд. вале дар баъзе мавридҳо сокинон дар вақти бунёди боғ қоидаҳои махсуси ниҳолшинониро риоя намекунанд, ки дар натиҷа ниҳолҳои навшинонидашуда хушк шуда хисороти молиявӣ ба бор меорад. Садриддини Сироҷиддин дар ҳамкорӣ бо мутахассисони Институти боғдории Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон доир ба тарзи дурусти шинонидани ниҳол ва дар оянда нигоҳубини боғи навбунёд гузориш омода намудааст. мутобиқ ба намнокии хок ва иқлими ҳар минтақа шинонидани ниҳол, кофтани чуқурӣ, тарзи дуруст зери хок кардани решаи ниҳол, шохчабурию шаклдиҳии саривақтӣ ва нигоҳубини пайваставу дар муҳлати муайян додани обу ғизо, хулоса дар вақти бунёди боғ амал намудан аз рӯи тавсияи мутахассис боис бар он мегардад, ки ниҳоли навшинонидашуда хуб нашъу намо ёбад ва дар оянда боғи навбунёд серҳосил бошад. шуруъ аз кофтани чуқурӣ бояд талабот риоя карда шавад. мо чуқуриро дар ҳаҷми на камтар аз гирди 6 сантиметр ва чуқурӣ на камтар аз 40-50 сантиметр мо бояд ки заминро ковем ва ҳангоми чуқурӣ ниҳолро кандан мо қисми болои заминро дар як тараф гузошта ва қисми поёниро ба дигар тараф, ба он хотир ки қабати ҳосилхези замин ки дар чуқури 15-20 сантиметр ҷойгир аст, мо бояд ки дар як қисм алоҳида монем ва ҳангоми шинонидани ниҳол мо пеш аз хокро партофтан мо бояд ки бо омӯхтаи пору ҳамин хоки болои қисми рӯи заминро дар қисми реша ҷойгир мекунем, тавонад ки ҳамон реша аз ҳамин хокҳои ғизонок ғизо гирад ва инкишоф ёбад. вобаста аз ҳамон ниҳолҳое ки мо ҷойгир мекунем аз 5 то 6 метр, ҳангоме ки мо ин ҷойгиркуниро агар наздик кунем ва ҳангоми афзоиш ёфтани ниҳолҳо байн якдигари мисол халалдор мекунанд, якдигариро абрезка кардан мисол мо наметонем. шаклдиҳӣ ва буридани шоху навдаи дарахтони мевадиҳанда ва ток чорабинии агротехникиест, ки барои танзими сабзиш, рушд ва баланд бардоштани ҳосилнокӣ ва сифати мева мунтазам бояд анҷом дода шавад. дар рӯзи аввали шинонидан ҳам барои нашъунамои хуб бояд баъзе шохчаҳои ниҳол бо риояи талабот бурида шавад. баробари шинонидани дарахтони ниҳолҳои дарахтони мевадиҳанда гузарондани мунтазам чорабиниҳои агротехникӣ, хоб чораҳои мубориза бар зидди зараррасон ва касалиҳо талаб менамояд. баробари ин вобаста ба фаслу шароити сол гузарондани чорабиниҳо гуногун мебошад. мисол ҳангоми оромии ниҳолҳои дарахтони мевадиҳанда гузарондани шаклдиҳӣ, хоб шохбурӣ, яхобмонӣ
خب گذراندن شدگاری چقوری تیرامو هی طلب می‌نماید. هنگامی نشو نمو باشد گذراندن چاره‌های مبارزه بر ضد ضرررسان‌ها، پاشیدن زرخیمکت‌ها و این چون دیگر کارها گذراندن لازم میباشد. هیچ گاه فراموش نباید کرد که ما وقتی که باغ بنیان میکنیم حرکت کردنمون در کار که وابسته به شرایط، وابسته به منطقه و وابسته به آب و هوا و جایگیرشوی خود همون منطقه سطح بحر با این نوبت به نظر گرفته شود. آنگاه ما میتوانیم که یک ثمره خوبی باغ‌ها را به دست آوریم. عالمان اینستیتوت باغداری و سبزیجاتکاری اکادمی علم‌های کشاورزی در سال 2016 با براه ماندن تکنولوژی نوی پرورش و نگاهبین نیهال با این واسطه بلند برداشتن حاصلناکی به دستاوردهای نظررس نائل گشتند. از جمله عالمان توانستند طرز نوی پیوندسازی نیهال میوه‌دهنده را براه مانند. تکنولوژی نوی که پیشنهاد شده از طرف عالمان اینستیتوت این هم باشد با طرز و اصول پیوندی دو کارتا پیوند کردن درخت‌های میوه دهنده که امکانات خیلی وسیع کم خرج رو و دهقانان، فرمیران و خودجگیدارانی که با باغ و تاک‌پروری شوق و حوصله زیاد دارند داده میتوانند. این چی طور است؟ یعنی که با اصول پیوندی با اصول دو کارتا پیوند کردن درختان میوه دهنده این از جهت خط‌پسی آنها را تامین می‌نماید، از دیگر جهت سالبندی آنها را برطرف می‌کند و سوم نهایت کار در آن است که گذراندن کارهای اگرتکنیکی را در چنین باغ‌ها آسان می‌گردانند و از همه مهمترش ما میتونیم که از چنین نیال‌ها استفاده کرده در زمین‌های للمی که با نمی تامین هستند و پرگی باغ‌ها بنیاد نماییم. امروز در تمام گوشه و کنار مملکت باغ‌های آزمایشی فعالیت می‌نمایند و عالمان صحت در نتیجه گذراندن تجربه در هر منطقه تاجیکستان پرورش و نگاهبین نیهال و بنیاد باغ‌ها را گوناگون توصیه می‌دهند. بنیاد کردن باغ‌های دونکدار از جمله زردالو، شفتالو، آلو بولو این بیشتر خاص است با منطقه ولایت سوخت. تخمدارها در نوع تابع جمهور و منطقه رشت در آن منطقه کوهی و نزدیکی بینید خوب موافق است و قسمی که گوییم که گرمتر است در آنجا توصیه داده میشد در پرورش یا که بنیاد کردن باغ‌های سوبتروپیکی. از جانب متخصصان ساحه کشاورزی بخصوص عالمان اینستیتوت باغداری و سبزیجاتکاری دایر به طرز درست شنانیدن نیهال و نگاهبین آن از جمله شاخچه‌بری و شکل‌دهی درختان میوه‌دهنده و مبارزه بر ضد ضرررسان‌ها و کسلی‌های درختان میوه‌دهنده و دیگر خصوصیت‌های خاص پرورش نیهال دستورهای زیاد آماده نمودند که شهروندان به‌واسطه می‌توانند از آن استفاده نمایند. صدرالدین سراجی نهالنی کریم اخبار. برای جلب شهروندان بشغل از جمله زنان و دختران محلی به کسب و هنرهای گوناگون در ناحیه بالجوان ولایت ختلان آموزش و تشکیل کورس‌های کسب آموزی براه مانده شده است. کسب آموزان اساساً قالین‌بافی دستی، کارکرد پشم، سوزنی، قراقدوزی و دیگر هنرها را از خود نموده صاحب شهادتنامه می‌گردند. گزارش سعید جعفری محمدعلی. در ناحیه بالجوان برای مساعدت به شغل اهالی رشد هنرهای دستی تشکیل و هرچی بیشتر به کسب آموزی فرا گرفتن جوان دختران به عنوان دهات تدبیرهای مشخص عملی کرده می شود. طبق نقشه چاره‌بینی مقامات اجرایی کننده دولتی سال روان باید یک مرکز آموزشی هنرهای دستی از جمله قالین‌بافی و کارکرد پشم و کارگاه دوزندگی با تشکیل زیاده از 30 جای نوی کاری مورد استفاده قرار داده شود. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امالی رحمان در پیامشان با مسئول جمهوری تاجیکستان تاکید داشتند که از جانب حکومت جمهوری در 5 سال آینده با بلندبرداشتن صفت رشد نیروی انسانی از جمله در برابر دیگر سوهای مهم اجتماعی و مسئله شغل نیز توجه جدی ظاهر کرده می شود که در این دایره شماره زیادی قوای قابل مهنت صاحب معلومات عالی و میانه کسبی خواهد شد. در ارتباط با اجرای این نشانداد پیام پرزیدنت جمهوری و شرح و توضیح دیگر نقطه‌های مهم این حجت برنامه‌ای و راهنمونساز در ناحیه بالجوان ملاقات ریاست بخش کار با زنان و اولای مقامات اجرایی کننده دولتی ولایت ختلان با عنوان دایر گردید. در چاره‌بینی مذکور حاضرین اید به توجه دولت و حکومت نسبت به دستگیری زنان، عملی گشتن برنامه‌های دولتی در این سمت و هرچی بیشتر به کار جلب نمودن جوان دختران به عنوان دهات سخن رانده ابراز داشتند که عین حال در ساحه گوناگون خواجگی خلق ناحیه شماره زیادی به عنوان به جای کاری دائمی تامین گردیدند. سال در ناحیه بالجوان شماره زنان لیاقتمند صاحب اختصاص راهبری کننده در تشکیلات و مؤسسه‌های ناحیه زیاد گرده ایستاده است. در ناحیه بالجوان که شماره عمومی زنان 14423 نفر را تشکیل می‌دهند، از این
153 نفر زنان در ساحه معارف، 48 نفر زنان در ساحه تندرستی، 45 نفر زن در ساحه فرهنگ کار و فعالیت نموده ایستادند. در ناحیه بلجون امکانات‌های زیادی اوید بر رشد هنرهای دستی موجود است و طبق برنامه دولتی و تطبیق سیاست حکومت جمهوری اوید به احیای هنر و عنعنه‌های ملی امروزها در دهات ناحیه در همکاری با شریکان رشد با عنوان به آموزش کارکرد پشم و از جانب اگنتی مهنت و شغل اهالی ناحیه با تشکیل کورس‌های کوتاه مدت جوان دختران با آموزش دوزندگی، کار با تکنولوژی کامپیوتری، قالین بافی، قنادی، سبد بافی و دیگر اختصاصات به کسب آموزی فرا گرفته شدند. سال 2017 که سال جوانان اعلام گردیده است، مسئولین اقدام گرفتند در این سال هرچی بیشتر به کسب آموزی جوانان توجه ظاهر کرده در این زمینه با صاحب تخصص گردن آنها سطح بیکاری را پس و در دهات بیشتری به عنوان را بر رشد هنرهای دستی جلب نمایند که این تدبیر به باز هم بهتر شدن سطح روزگاری ساکنان مساعدت خواهد کرد. بینندگان گرامی، این بود برنامه اطلاعاتی اخبار. تا نشرهای من بعد سلامت و سربلند باشید.